фаҳмотар бигирем аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷик ва дар натиҷа шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд, дастгиршон мекунанд. Барои носолин буданат ваени билети нигодни бигирӣ. Конкурси навбатӣ як конкурсе мешавад ки боварӣ дорам дар ҳаматон маъқул мешавад. Номи видео ҳамихе нависагия. Бидроед як ала маълумот оиди Дубай пешниҳод кардагиам. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монда то охирша тамошо кунед. Як қарори нав дар Федератсияи Русия шаҳри Челябинск. Дар иҷа як саволи шумода ман мехом аввалан ҷавоб диҳам, баъдан мавзӯра идома бидиҳем. Бисёри нафарҳо дар комментария менависонанд ки чӣ ба як рӯз хабари хуш пешниҳод мекунӣ, як рӯзи дигар хабари нохуш. Ногуфта намонад. ҳар рӯз дар Федератсияи Русия тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузорӣ оиди муҳоҷиро ворид мешавад ва ҳар чизе ки ба муҳоҷирот тааллуқ дорад канали мо пешниҳоди шумо мегардонад. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам ки гапҳои зиёдатӣ нанависед дар комментария. Чӣ хеле ки медонед, дар Федератсияи Русия шаҳри Челябинск як муноқишае сар зад аз ҷониби муҳоҷирони ҷумҳурии Тоҷикистон. Фаҳмотар бигирем аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷик. Аллакай дар шабакаҳои иҷтимоӣ навор шахтон дидем ки дар дохили як интернет кафе ана мақсад муноқиша сар мезана. Як ҷавони шаҳрванди руса баъдан дар муноқиша ба корчам мезанану мутаассифона ба ҳалокат мерасад ва дар натиҷа шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд, дастгиршон мекунанд. Аз ҳамин сабаб дар Челябинск айни ҳол рейдҳои вазнин ба миён гузоштагианд оиди шаҳрвандони хориҷие ки кору фаъолият мекунанд. махсус нафарҳое ки кор мекунанд беҳуҷҷат мебошанд ё нафарҳое ки зиндагонӣ мекунанд берегистратсия мебошанд, барои ана ҳамин гуна ашхосон рейд ташкил кардагианд. дар ҳолати патент надоштани шумо ва дар ҳолати регистратсия надоштани шумо бо тариқи автоматӣ шуморо аз қаламрави Русия депортатсия мекунанд. ба ҳамин хотир ба ҳамаи шумо хотиррасон карда гуфтаниям ки бо эҳтиёт бошед. нафарҳое ки ҳуҷҷат надоред, ҳуҷҷатҳои худтонро дуруст кунед. аз ҷумла як чизи дигара қайд мекунем ки шумо дар ҳар куҷое ки қарор доред, қонун ва қонунгузории у давлата бояд ки риоя кунед, чунки надонистани қонун ҳеҷ каса аз ҷавобгарии ҷиноӣ озод намекунад. рейдҳо тӯли як рӯз шид ки аллакай ташкил шидагианд ва идома додестиянд ва инчунин қайд карданд ки аз идам рейдҳои вазнинтар барои муҳоҷирон пешбинӣ мешавад оиди документатсия. тамошобинони азиз, ман хостам ки ҳамин хабари фаврира ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонам. акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. духтури дандон дар шаҳри Москва. бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. Иззатшон нависонда. Салом, акай сорбон патент сухтагӣ боша. Ҳозир срокаш тамом шава. Граница брам чӣ мешава? Граница брам ё ин ки не. Дар ҳолате ки шумо беҳуҷҷат гашту гузор мекунед, фаромӯш накунед ки и аллакай административни правонарушения дар Федератсияи Русия мешава ва барои и кирдор нисбати шаҳрванди хориҷӣ депорт пешбинӣ кардагӣ ҳастанд. Абубакр нависондай. Ассалому алайкум, ака саломатитон нағз. Як ман гражданини Русия надорам, вале аз Тоҷикистон военни билети якаписарӣ дорам. Мара дар шаҳри Россия ба хизмат мебаранд, ман студент нестам. Пешакӣ раҳмат ака, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Ҳар рӯз ба мо хабарҳои навро пешниҳод мекунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.
шумо студент набошед ва шаҳрвандии русияра надошта бошед, дар ҷумҳурии тоҷикистон ки як писар бошед ё ки ду писарам бошед, дар русия шуморо ба артиш даъват намекунанд. Ба артиши русия нафарҳои маҷбуран даъват шидагӣ буданд ки мақсад хичона дар учоти военӣ мондагӣ буданд ва хизмат кардагӣ буданд. ҳамидов нависонда: ассалому алайкум ака, худованд нигаҳбонтон бошанд. ман 4 оператсия дорам, мешавад пенсия кунам хидмат тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон. агар барои аз хизмат озод будан дар назар доштагӣ бошӣ, ҳамон ҷароҳатҳое ки ту дорӣ ё ки паси сар кардӣ соз шидагӣ набошану мисол ба ту ягон кори вазнинӣ дига дар зиндагӣ мумкин набоша, метавонӣ ки ба военкомати ноҳия муроҷиат кунӣ, барои носолим буданат военни билети нигодни бигирӣ. Одинаев нависонда: акай Сорбон чанд бор нависондум, ҷавоб наметиҳед. Правара дар посольства алиш кунам мешава ва чанд рубл мешава экзамен супорум ё ин ки не. Праваи тоҷикиро дар назар дошта бошӣ, дар посольства муроҷиат мекунӣ ва ҳамаша ба ту мефаҳмонанд. баъзе ҳолатҳое мешава ки имкон ҳаст ва права метиҳанд. Хушдилон нависонда: ассалому алайкум, созен хубен акай Сорбон. Нашоти мигратсионкоҳо видео накарди ку шеринар, як видео кун бифаҳмон. Ман жда дорам, пешакӣ раҳмати беандоза, ака важне дар ҳамин масъала. Иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки рӯзҳои наздик пешниҳод кунем. мақсади гап аёдом биромадай, фаромӯш кардам ки дар ҳамин мавзӯъ як видео тайёр кунам. худо розӣ боша, аз пасаш мешам ва видеора пешниҳоди шумо мегардонам бародарҷонои ман. хушҳол нависондай: ассалому алайкум акаҷон, конкурсат финалаш аниқ шид ё ин ки не? дар конкурси навбатӣ билета камтар кун ва билета қимат кун. конкурси ман рӯзи 18 ҳамин моҳ финал дорад. бале бародари азиз, конкурси навбатӣ як конкурсе мешавад ки боварӣ дорам дар ҳаматон маъқул мешавад. мошинои девона инамаркаҳои зур тайёр кардагем, просто ждат кунед конкурса ва моро дастгирӣ кунед. тамом. Давлатов нависондай: акай Сорбон, финалтона баъди Рамазон монен хуб мешавад. ма дар айни буд шидани Рамазон бо барои табобат ба дигар давлат сафар мекунам. чӣ хеле ки хитон медонед, ма чанд моҳ пас барои зренияи чашмом сафар мекунам бар дигар давлат табобат мегирам. ба ҳамин хотир вақте ки ман рафтам финал гузарондан наметавонам, имконияти финал гузаронӣ надорам дар дигар давлат. ба ҳамин хотир ман пеш ай рафтан иншааллоҳ финалам мегзаронам. бозии нава сар метиҳам, билетош рафтан мегира. худо хост соҳу саломат ки омадам, баъд финали дигарира боз мегзаронем ҳама каса. муҳаммад нависондай: ба худо ҳама дурӯғ мегем, барои просмотр ҳамихели дурӯғ. моро ҳичи зурмон наёмадай ки дурӯғ бигем. ва ту чӣ ба бадбахт қасам мехӯрӣ, туҳмат мекунӣ як одами дигара. ва ин ки просмотр кардани шумо барои мара ягон дирам фоида намеёрад. ба ҳамин хотир камтарак худтона ҳурмат кунед. баъзе нафарат хоҳиш мекунам. Шарипов нависондай: салом ака, соли таваллуди 14 май 1995 мебаранд ё не бародаро? 1995 аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод шидагие бародари ман. Саид нависондай: меган авфа подписатсия кардан, рост боша уважаемый юрист? Не, рост нестай. аз ҷониби президенти Россия ягон қонун оиди авф ба имзо нарасидай оли. Зуҳро нависондай: ассалому алайкум акаҷон, хуҷанд рафта намешавад, моҳи май мерем Тоҷикистон. ман дина як видео кардам ва гуфтам ки рейсҳо маҳкам шудастиянд. бисёри нафарҳо ҳамин чиза нотуғри фаҳмиданд. ман танҳо гуфтам ки аз аэропорти Жуковский ба Кулоб рейса маҳкам карданд. дигар ҷоҳо кушода шудагияй озодона рафта омада метавонем. без имя нависондай: ассалому алайкум акай Сорбон, агар ду бача бошӣ, фамилия ва отчествоҳо дигар бошанд, акам 4 та кӯдак дорад, отдельна зиндагӣ дорад, мара хизмат мебаранд ё ин ки не? ман метавонам сардори оила бигзаронам. сардори оила дар ҳолате мешава карда ки падар мисол дар қайди ҳаёт набошад ё падар қувваи корӣ надошта бошад ва модарам низ хонашин бошад. дар ин ҳолат фарзанд метавонад ки якташ сардори оила шавад. икром нависонда: Сорбон, салом алайкум додарҷон, ин дуюм бора менависам. вақте ки запрет кушода шавад через МВД бо ФМСам проверка кардан дар кор ё ин ки не? илтимос ҳамин саволи ман да ҷавоб медодӣ. бале бародарҷони ман, мисол вақте ки МВД кушода мешавад, як хел ҳолатҳое ҳастанд ки аз ФМС запрет доред. ба ҳамин хотир ҳар ду ҳолата проверка кунед, аниқ ва дақиқ, баъдан билет бигиред ба Россия сафар кунед ки мақсад проблема барои худтон нашавад.
исроил нависонда: ассалому алайкум, акай сорбон мада моҳ пеш ай граница омадам, работа навистагим, патент надорам, метавонам 3 моҳ пас граница бирам биём. Патент надошта бошӣ ва мисол дастгират накунанд то дуюм бора рафтанта, метавонӣ ки бигзарӣ бирай. Ҳамин ҳолатҳоро ман бисёр ба шумо мефаҳмонам ки вақте ай граница гузаштан шуморо нақапанд, агар проблема намешавад. Фаррух нависонда: ака проверкаи паспорта ба сум мебинанд ё бе пул проверка мекунанд? Пул қатъия 150 ё 100 рублай ба фикрам ура ма проверка намекунам. Аму рақамҳое ки реклама мекунам дар амун менависем проверка мекунам. Буризода нависонда: салом ака, ҳамин номи боғ дар Дубай бидаги гуҷоштае, номаш чия, илтимос гап занен. Ҳамун видеое ки мо ба Дубай сафар кардагӣ будем, бидроен тамошо кунед. Дар ҳамун видео гуфтагим ба фикрам хел дар ёдам нестае. Дар канал бинависонед ана зиндагӣ кардан дар Дубай ҷои кор. Номи видео ҳамин хел нависагӣ. Бидроен як ала маълумот оиди Дубай пешниҳод кардагимам. тамошобинони азиз, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.